100 нафар соҳиби касбу ҳунар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату бародаро. Ман Абдуғафур Ҳусайнов ва YouTube канали Тоҷдорон. Дар хотиртон бошад, мо ваъда карда будем ки ҳаракат мекунем, ёрдам кунем, дастгирӣ кунем як возможностем 100 нафарда ки соҳиби касбу ҳунар, соҳиби тиҷорат, соҳиби бизнес, як соҳибкор шаванду зиндагиро дар дараҷаи олӣ бародаро пеш баранд, ҳамаш бепул. Нагзаронда тамошо кунед. То, што шумо дар интересняй, мумкин дар аввал, дар мубайн ё дар охири видео биёя, основное чиза аз даст натен ва самое главное дар давоми видео мо условияи проекта мефаҳмонем ки кадом шахсиятҳо метавонанд иштирок кунанд, кадом шахсиятҳо метавонанд бизнесмен шаванд ва чӣ хел мо 100 нафара интихоб мекунем. Ва самое главное, як моменти дигае ки ман специально автосервис омадам, аиҷа навор кардесам. Ин момент ганда важне барои бародарое ки мехоҳанд тиҷорат кунанд. Ман намехоҳам ки шумо хатогии моро такрор кунед. Нигоҳ кунед бародаро, ҳозир дар назди автосервис зиёда ай 10 та мошин фақат оч шудадай. Мо устухона дорем, примерно 1 сол, 1,5 сол шуд. Возможно бисёриҳо шумо медонед, но ҳаст возможно одамое ки намедонанд. Оли дар ин масъала мо навор карда пешкаш шумо мегардонем. Даруни автосервиста 5-6 та мошинаи бародаро дар берун бошад, дар иҷа як 10 та дига примерно мошин ҳастай. Инаи Ford дига кати отдельная история ҳастай. Оли дар ин масъала мо ҳатман навор карда пешкаш шумо мегардонем. Первое впечатление, якум дар сари одам чӣ меояд вақте ина шумо тамошо карден? Дар гирду атроф як 10-15 та мошин бачаҳо соз кардесиянд, фикр мекунед хеле сумми калонай, но по факту мо минус дарафтагием. Оли ҳамаша шумо да мефаҳмонам, ин ганда важне. Ҳар як тай мо мисол як ҳадаф мондагием зиндагида, як цел, як нақша кати, ози як умед кати мо видео тамошо дорем, яъне шумо ози тамошо дорем. Ман намехоҳам ки шумо хатогии маро такрор кунед. Дар бисёр ҳолат медонен, як моментай берун камтар борон шуд, мо дар он да гап занем нахстар мешавад. Дар бисёр ҳолат вақте дар роҳу рӯ мо тиҷоратҳоро мебинем, чӣ фикр мекунем? Манам пештара примерно ҳамин хел будам. Дар роҳ, дар даруни шаҳр мебинем як бизнеса, як чойхонара, шаурма, мисол автомойка, аклейка, тонировка, мисол мотористу, ходовою, чизе ки набошад, мо со сторони нигоҳ мекунем, мегӯем бачаи мардак бизнес дорад, миллион кор мекунад, морам бояд соҳиби бизнес шавем. Ин зурай вақте мо як ҳадаф мемонем, як ҳаракат мекунем, но паси парда чияй мо шумо намедонем. Но мо шукри Аллоҳ уже муддати 1-4-5 сол шуд ки мо уже соҳиби тиҷорат шудем, мисол пастиву баландиро дидем. Ман на дани момент уже ин хел фикр намекунам, чунки паси парда, паси ҳамун мисол бизнес, кадом азобора соҳиби вай бизнес гашта, фақат вай худаш медонаду, мисол худо медонад. Мисли устухонаи ман бародаро. Чӣ хеле ки ман гуфтам дар аввали видео, муддати 1 сол, 1,5 сол мешавад, ман ягон результати хуб дар иҷа надидам. Оли мо дар ин масъала навор карда пешкаши шумо мегардонем, чунки дар иҷа аренда ҳастай, дар иҷа устоҳо ҳастай, дар иҷа контрол ҳастай, дар иҷа система ҳастай ё дигару дигар ҳолатҳо. Но чтобы шумо ҳамин хатогиро такрор накунену мисли мо азоб накашем гуфта, мо ҳамин проектро запускат кардему ва определённый подход кардем. Камтар вақт кашид, мо болои проект кор кардем. Ҳадафи мо ҳамин ки результатҳои калон шавад. Дар иҷа конечно мо не толка бачаҳое ки мисол просто ягон чиро намефаҳманд, мо даже бачаҳое ки мисол маблағ доранд, бачаҳое ки мисол уже усто будагияну мехоҳанд устохона кушояну ягон бизнесу, шаурмаву, чойхонаву дигару дигар, ва ёрам ёрдам мекунем. Дар ин шумора ва ёрам ҳатман медуроям. Но основной чиз мисол бачаҳое ки вообще фаҳмоишон нестай, мехоҳанд усто шаванду дар оянда тиҷорат кунанд, в основном мо ин хел бародароро сабират мекунем. Нигоҳ кунед ситуация чӣ хел ай. мо запускат мекунем видео дар Instagram бародаро. Кадом шахсиятҳо метавонанд иштирок кунанд дар ҳама направлении, мисол дар малярка, жестянка, мисол кузовной да мақсад, ёки мотористу, ходовую, аклейка, тонировка, детейлинг, автомойка, шаурмисту, повар, чизе ки набошад фарқияте надорад. Кадом шахсиятҳо метавонанд иштирок кунанд? Бародаро, додарое ки мисол шумо возможност доред, яъне чӣ хел акаву додар доред, ёки падартон дар территорияи Российской Федератсия ёки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон кор мекунаду, оила акаву додару падару модарро хӯронда битонанд, яъне оиларо хӯронда битонанд. Муддати 3-4 моҳи аввал шумо хона пул равон карда наметавонед, бояд расчетотонро бигиред. Яъне чӣ хел? Нигоҳ кунед. мо шумо дар ин возможностро метиҳем. Шумо меоед 3-4 моҳ мисол шогирд местед дар малярка, дар жестянка, мисол дар ходовой, дар моторист, мисол дар автоэлектрик, там кадом направлении ки набошад, шумо дониста монед ки дар территорияи Российской Федератсия прекрасно медонед, бефинансова зиндагӣ кардан ин як душворие бародаро. Патенту, квартираву дигару дигар. Питания дар ҷои кор бачаҳоро мо гап мезанем, организоват мекунанд, максимально ёрдам метиҳанд, нишон метиҳанд шумо да, чтобы шумо полноценна коригар шавед, мисол устогиро ёд бигиред, таланту касбу ҳунарро ёд бигиред бародаро, баъд дар оянда шумо метавонед инҷо тиҷорати худтона кушода кунед. Вақте 3-4 моҳ шумо соҳиби кор мешавед, ёд мегиред, мисол полноценна, шумо метавонед инҷо коригар шавед, 150, 200 то 300 ҳазорро кор кунед, даже зиёд. Мисол меорем, дур намерем бародаро, ин ҳамин маляркада ки муддати 1 сол шуд ман дидестам, дар бисёр ҳолат азоб кашидам, устоҳо кати. бовар кунед, бачаҳо ёшӣ мекунанд, ин ганда нодуруст аст.
вақте ки шумо дастойна зиндагӣ мекунед, намузакотонам мехонед, фанду фиреб намекунед, вовремя кор мекунед, шумо пули калон метавонед кор кунед. Именно дар маляркаву дар жестянка. Дар дигар направлениям ҳастай. Мози нигоҳ кунед со сторони ситуация чӣ хеле мо определённые чизомон набояд, барои чӣ ман гуфтам ки система бояд бошад, контрол бошаду дигару дигар. Агар аҳамият битен меша ҳолатое ки бачаҳо дар дасти ягон дигар миллатҳо, армянҳо, азарбайҷонҳо, русҳо, дигар ҷоҳо мисол ҳастанд бо бародарои тоҷике ки қаншона бизананд контрол доранд, нигоҳ мекунанд определённые графикати кор кунанд ку кор зур медава. Но иҷада как бисёр ҳолат свободный график ворид меша, бачаҳо иногда туалета хованд, иногда телефонбозӣ мекунанд, соз кор намекунанд, ба мегӯянд кор нест. ҳар як чиз ай мо ай худмон зависит мекунад вақте желание бошад. Барои ҳамин мо ҳатман дар ин масъало ай устоҳо интервю мегирем. Бачаҳое ки 400-500 ҳазор кор мекунанд, айамо интервю мегирем, полноценно шумодам мефаҳмонем процесси кора ки кадом ҳолат мешавад суми калон кор кунем. Вақте шумо як ҳадаф мемонем, вақте шумо як ният мекунем ки ёд гирем бародаро, боз як бор дига такрор мекунем, барои иштирок кардан бояд шумо ё акатон ё ки додартон боша, агар акаву додартон ки набоша, бояд как минимум падартон ягон ҷода кор кардеста боша ки хонагиётона хӯронда битонад. Ближайши 3-4 моҳ шумо хона сумроӣ карда наметонед. Шумо да ягон кас сум наметиҳад, фақат шумо да кора нишон метиҳад, шумо шогирд мешед, полноценная системаи корида ёд мегирем. вақте якум этапа гузаштем, ин худ малярка бошад, худ аклейка, худ моторист, чизе ки набошад бародаро, якум этап яъне 3-4 моҳа шумо гузаштен, устогиро ёд гирифтен. вақте маблағтон шид, возможност шид, шумо уже метавонед сервис кушоед, уже азоб намекашед мисли ман. Но бошад байни шумо да бародаро, додарое ки шумо уже устоену мехоҳед мақсад сервис кушоед, мо шуморам ёрдам мекунем, шумодам дастгирӣ мекунем, проблема нестай. ҳастанд бародарое ки чанд районода мисол сервис доранд, хадавою, аклейкаву, автомойкаву, мотористу, маляркаву, дигару дигар. мо шуморо сводид мекунем ба ҳамун устохонаҳо, ба устохонаи хидмон мисол бародаро, процесси кор мисол подбор краскаша мақсад, арендара чӣ хел гирифтан дар кор, чӣ хел договор заключат кардан дар кора мисол, чтобы объект подснос набошад, сносид накунанд, дигар ҳолатҳоро марамат кунем, бизнеса ёрдам метиҳем, открит мекунем, мисол кушода мекунем, зиндагӣ дар дараҷаи олӣ бирава, гуфти гапҳо якдигара дастгирӣ кунем, проблема несте. мисли ҳамин чойхонашам, шаурмашам, мисол автомойкашам, дар ҳамаи направление мо отдельно видео мекунем. мумкин ман иҷози ягон чиро пропускат кунем бародаро, ҳамаиро перечислат кардан худтон медонед ки невозможно, чунки шумораи касбу ҳунари дар территорияи Российской Федератсия и беҳисобай бародаро. Любой направление да. агар шумо да бо ягон идея боша, агар шумо да ягон касбу ҳунаре бошад ки шавқу ҳавас доред, шумо дар комментария нависед. Мо ҳамаи ҳамира мисол 100 нафар, 100 направление, 100 видео бародаро ҳамаш дар Instagram Тоҷдорон драйв мешавад. мо рилс мекунем, публикация яъне мекунем, мемонем мақсад дар масъалаи малярка. шумо менависед комментария. комментария кадоме бисёр лайк мегирад, лайки не ки мисол шумо накрутка кунем. барои чӣ ман гуфтастам лайк? барое ки мисол як хеле подход кунем ки шуморо мардум интихоб кунанд. нагем ки ака Абдуғаффор там примерно интихоб кард, дигар одама бояд мара мекард вай не. мана ҳадафам ҳамие ки ёрдам кунам, независимо от того шумо ай ки ҷоен, мо ҳами тоҷикем, ҳамин чиз достаточное барои мо. бояд якдигарро ҳурмат кунем, якдигарро дӯст дорем. ман шиносои худамда нигоҳ намекунам. не нигоҳ мекунам, яъне ман шиносорам дастгирӣ мекунам, но дар ин 100 нафар ман дар даруни 100 нафарда шиносои худам мисол ягон хешу табору дигароро намемонам. 100 нафаре ки мисол ман тамоман намешиносамшона, ай Instagram интихоб мекунам, далше уже мегӯям ки агар кучаги кати тақдир насиби каседа боша. шумо комментария мекунед. ман мехоҳам устошам, ман мехоҳам мисол поваршам, ман мехоҳам шаурмист шавам, ман мехоҳам мисол айтишник шавам, ман мехоҳам мисол боец шавам, дигару дигар. ай ҳар як ҳамун видеое ки мо мекунем дар любой направление, ай мобайни комментария мо ҳам шахсиятҳоро интихоб мекунему, ҳамин возможностам метиҳем, питанияш организоват мекунем, дар ҳамунҷо корро ёд мегирад, продвигат мекунем, мисол полноценно тайёр мекунему, бача соҳиби кору соҳиби талант мешавад. чӣ хеле ки ман гуфтам, дар ҳар як мисол направление мо навор карда дар Instagram мемонам. но боз як бор дига такрор мекунам ки пага вопрос возникат накунад. биёед ман инро ҳатман бирасонам, нигоҳ кунед ситуация чӣ хеле. будам бачаҳое ки омадан гуфтам мо шогирд нестем, чанд сум метиҳед? будам бачаҳое ки омадан гуфтам мо боец мешем, мо дахай арендамон бите, аренда не пули залмон бите, витамин бите, квартирамон бигӣ. бачаи мардак гуфти гапу, ман аюда соз ҷамъ мекунам, хотя ман ҷанговарам нестам, ягон спортсменам нестам. ман кӯчада ягон як бор ду бор агар ягон кор шида боша, возможно тамом наетам. на машқ кардагиай, на результат дора, гапзанишон ай осмонай. ин нодурустай бародаро. мисол меорем, дур намерем, бачаҳое ки комментария мекунед, ина тиҷорат шукри Алло, мо на данный момент 4-5 направление тиҷоратҳом ҳастай бародаро. барои ира як результат кардан, барои дар ин ҳолатҳо омадан муддати 12 сол шид бародаро. бовар кунед 12 сол. интернети ман бошад 8 сол бародаро. 8 сола таҷрибаи кории ман ай.
ягон вақт сразу як моҳ 2 моҳ шумо соҳиби мерседес соҳиби бмв намешин, бояд азоб бикашем, бояд як пастию баландиро бигзарем бародар. Дар зиндагӣ дар тиҷорат як пастию баландӣ ҳастае, ай ҳамин сабаб ҳама бизнесмену спортсмен шида наметавонанд. Мисол меорем ина Нурулло Алиев чӣ қадар азобо кашидан уже боец шида, мисол Акай Раҳим ё ки дигар одамое ки мисол тиҷорат доранд. Тиҷорат пастию баландӣ дорад, мо бояд босабр бошем, фреб накунем, дуздӣ накунем, намозонро бихонем, мисол падару модарро нигоҳ кунем, ҳурмату эҳтиром кунем, баъд результат мешавад. Ин момент ганда важне. Боз як бор дигар такрор мекунем. Мо возможност метем, мо шинос мекунем, ёрдам метем, процесс документация, мисол таланту, ҷои хубу, дастои недостоини одамо дар окружение ки чтобы шумо результат гирем. Но самое главное, ближайшие 3-4 моҳ шумо хона сомроӣ карда наметавонед. Но баъд аз 3-4 моҳ шумо метавонед уже спокойно хона 100-150 ҳазор фақат тоза шумо роӣ кунед ки отдельно бо кисоятонда пул монед. Вақте шумо усто шидем, повар шидем, мисол намедонам ягон дигар направление да ё ки агар сумотон боша уже соҳиби тиҷорат шидем. дигар ҳолатоша бародаро мо отдельно видео карда шумода мерасонем. Агар рафту одамия ягон камбудӣ бошад, ягон чиро ман нагуфтам бародаро, пропускат кардам, мисол ягон ҳолате шавад, чӣ хеле ки мегӯям дӯстон оинаи ҳамдигаранд. Чӣ хеле ки ман мегуфтам, боз як бор дигар такрор мекунем. Биёед якдигарро ҳурмат кунем, якдигарро дӯст дорем бародаро, дар бари якдигар бошем, дастгирӣ кунем, обрӯи миллат, обрӯи ватана бардорем. Хатогиҳои ман бошад, агар шумо комментария кунем, мо дар оянда ислоҳ мекунем. Мо майда проектро запускат мекунем. Айпага уже видео дар Инстаграм мешавад дар ҳар як направлении. Устохонаву, маляркаву, оклейкаву, тонировкаву, чойхонаву, шаурмаву, дигару дигараш шумо комментария мекунед. Ай комментария мо интихоб мекунем ва самое главное ҳар як шахсияте ки мо интихоб мекунем, шумо расчётотонро бигирем ки мо шуморо ба навор мегирем, мисол инро ҳамаро транслировать мекунем ки бо як возможности хуб барои шумо мешавад. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигаҳботон. Обязательно видеоро ба дигарон расонем. Возможно шумо сабаб шавем ки як ёру рафиқи шумо як бизнесмен, як тиҷоратдор шавад. Саломат бошед.